салом алайкум дӯстону бародарон. Баъзан мо ба мушкилие гирифтор мешавем ва роҳи баромадан аз ин мушкилиро ҷустуҷӯ мекунем. фикр мекунем чӣ хел аз ин мушкилӣ бароем, чӣ хел ба ин мушкилӣ гирифтор шудем. суханҳои имрӯзи мо ҳамаи инро дар бар мегирад. аз шумо хоҳиш мекунам дар шабакаи мо обуна шавед, дар навор лайк гузоред ва наворро то охир тамошо кунед. мегӯянд бумёни африқо, яъне ҳамон шикорчиёне ки дар африқо ҳастанд, танаи дарахтонро сурох мекунанд ва дар он ҷо чормағз мегузоранд. вақте маймунҳо ба дарахт мебароянд ва мехоҳанд чормағзро аз сурохӣ гиранд, чормағзро бо дасташон мегиранд ва дигар дасти худро аз сурохӣ бароварда наметавонанд. фарёд мезананд, худро ба ҳар тараф такон медиҳанд, аммо бо ин роҳ ба доми шикорчӣ гирифтор мешаванд. боре ҳам ба ёдашон намеояд ки чормағзро раҳо кунанд. яъне бародарон, суханҳои мо чӣ маъно дорад? вақте аз пайи афкори ғалат мешавем ва намехоҳем аз ин даст кашем, худро ба доми мушкилӣ гирифтор мекунем. яъне бародарон, чормағзҳо ҳамон афкорҳои ғалати мо ҳастанд ва мушкилиҳо ҳамон шикорчиҳо. хайр бародарон, агар наворҳои мо ба шумо писанд аст, дар шабакаи мо обуна шавед ва наворро ба дӯстонатон фиристед. ба фикрам чизеро фаромӯш кардем. гуфтем афкори ғалат, чормағзу мушкилӣ ҳамон шикорчист. пас агар аз пайи афкори ғалат бошӣ, ҳоле ки ба мушкилӣ гирифтор нашудаӣ, раҳояш кун. хайр бародарон, агар наворҳои мо ба шумо писанд аст, дар шабакаи мо обуна шавед ва наворро ба дӯстонатон фиристед.